мо айни ҳол қарор дорем дар маркази саломатии рақамидаи шаҳри душанбе мебинем беморони зиёд ба ин дармонгоҳ меоянд мераванд. Албатта баҳри табобат ёфтан, баҳри шифо ёфтани бемории худ инҷо суоле ба миён меояд. онҳое ки ақли носолим ва гирифтори бемории рӯҳӣ ҳастанд табобат меёбанд ва муддати табобаташон чӣ қадар идома меёбад. Барои фаҳмидани ин ҳама мо дари утоқи кории профессор доктори илмҳои тиб Анвар Исомиддиновро ангӯш мезанем. муҳтарам Анвар Исомиддинов, ба иттилои вазорати тандурустӣ то шаби гузашта 56 нафар аз бемории ковид фавт диданд. дар ҳақиқат бемории коронавирус то ин ҳад марговар аст? ин касале ки касалаи шуш аст. вақте ки ин касал меқабад одамо ҳақиқатан аз тарс мурданашон мумкин. баъзеҳои саломати дилашон нағз воситаи сабаби асосии ин касал намешаваду аз касалиҳои дил мемуранд. касалиҳои дасту по дорад, мисол касалҳои ҷисмонӣ ҳаст, касалҳои эҳсосӣ ҳаст ва касалҳои ақлӣ ҳастанд. аз рӯи он ки мо касалҳои бештар эҳсосӣ, касалҳои ҷисмонӣ, соматикӣ ва эҳсосӣ дар назар дорем, касалиҳои равонӣ ин аз дарвозаи дигари тиб гӯё ки медарояд. ба онҳо табибони равонпизишко сари кор доранд. ҳоло агар дар статистика агар гӯем, мо бояд ҳамин касалиҳоро ҷудо карда истода донем ки ҳақиқатан онҳо аз рӯи ковид гузаштанд. шумораи нафари онҳо кам мешаванд. аз рӯи табобатҳои имрӯза медонем ки касалиҳо сабук мегузаранд, мобайн мегузаранд ё ки фазин мегузаранд. пас аз ҳамаи касалиҳо баъзе касалиҳое ки шуданд мебиёянд. ҳолати равонии онҳоро мо бо ҳамин асбобҳои солимии худамон гӯё ки табобат менамоем. ёрдами мо асосан аҳам мешавад ки аллакай мо пешгирӣ кардан, муоина кардан, табобат кардани ковидро инқадар дуруст нафаҳмида истода оқибати ҳамин касалиро мо табобат мекунем. духтарчаи ман 12-13 сол шуд ки ба касалии рӯҳӣ дучор аст. гирифтор шудага бисёр ба пеши духтуру муллоҳо бурдем хондем. духтуру муллою ҳама табибу фолбину ба ҳама ҷо рафтам, ба ҳеҷ фоидаша надидам. ман ба модар ҳамин ҳамсоямон маслиҳат доданд ки духтарчатуна бари пеши ҳамун кас ба табобат гиред. ин мариз мобайни 12 сол аз рӯи нооромии ҳолати рӯҳишу равониш дар ҳама ҷо гӯё ки табобат гирифтагӣ. рафта рафта ҳолати саломатиаш бад шудан гирифтаги ахирин маротиба дар касалхонаи рӯҳии душанбе, республикавии душанбе табобат карда. аз он ҷо аз рӯи он ки ҳолати духтарчаашон нағз намешавад, духтарро гирифта ба хона мебаранд. ба ҳамон ҳамсоямо ба духтарчааш ҳамахи касал шуда ҳамин усул рамазон тасодуфан ҳамин як ҳамсоя духтараш касал мешаваду касали рӯҳӣ ба наздик мешавад. адреси яъне ки ҷои кори моя гап мезананд ки мо ҳаминҷо ба рафтему як табиб асту яъне ки духтур ҳаст ки бисёр ҳамин хели касалиҳоям ёрдам карда метавонад. аз пушти ҳамин дар вақте ки омаданд аз рӯи гуфти модараш ва гуфти худаш аҳамият дода бошад. ғайр аз ному фамилияш диги чӣ гапа гуфта наметавонад. модараш мегӯяд ки ақлаш ҳаст, акун барои модар ин чизо наменамояд. зинда бошад шуд. рафта рафта ин шикоятҳое ки модараш кард, дориҳои бисёр ҳам вазни метиҳанд аз рӯи гуфташон. онҳо таъсир ки намекунад ва ин роҳи моя пеш мегиранд. шикоятҳои асосии модараш он буд ки духтарам
خوبش نیست، قریب که به خوبی میکشد. از زبانی اگر دکتری گفت زنیم خودش داشتن نمیتواند و یا از زبانی طبی ندرجانی مچی میگویند داشتن نتوانستن پیشاب، داشتن نتوانستن اخلاق. به چشم وی هر خیل دخترک آمده و یا گویا که تحقیر کرده حقارت میکنند. همین چیزهای دویم دیدن میگرد و این چیزهای وقتی که اومدن این چیزهای گفتن من فهمیدم که این کسالی با یاردم کردم میشود و من آخرگی وقتا همه خیل سیتوایسی که یکون کسالی نیست که ما با اومدو صحت نشده باشد. 6 روز شد که ما اومده رفتیم همینجا با همین توبتی همین انور اسمیدین و گرفتیم. خدا با شکر دخترشم حالتش خیلی خوب شده است. بعد 4 روز همون دخترچه پیشابش داشته میتوانستگی شد. بعضی 5 روز اخلاقش داشته میتوانستگی شد. هوشش کمتر به خودش آمد. به چشم می‌آمدگی چیزها، ابرازها، گلوچیناسی، یعنی اینکه آنها گم شدند و وی الکی به خودش گپ زده یک دو کلمه گپ رو گفته میتوانستگی شد. از روی گفت مادرش، از روی چه چیزی که ما نشاندادهای طبی خودمون نشان میدهد فهمیدیم که الکی حالتش بهتر شد و این رو البته اگر به مردم خبر ده خیلی آدم ها دیگر باید که عذاب نکشند و این کسل ها رو بسیار کسلی ها رو توبات کرده می شود. در بنده سالهای آخرین یکون مراتب من یکون کسل نبود که اینجا با آمد و صحت نشدگی باشد. از روی اون که من هم در همینجا، هم در یوگسلاوی، هم در بلغاریا، هم در هندوستان و بسیار همه شهرهای آسیای میانه و ازبکستان برآمد کردن. فهمیش پوره کسلی ها رو دانسته ایستاده به آنها یاردم عملی رسانده میتوانیم. از پدر مادران از همین شهروندان خواهش میکنم که همین فرزندان بیمار داشته باشند کسلی های روحی روح افتاده نشوند بیان از همین دکتر توبت گیرند. این کسلی این بیماری توبت شونده است. انور اسمیدинов зодаи ноҳияи Ашт буда пас аз хатми университети тиббӣ ба номи Абуалӣ ибни Сино дар ноҳияи Данғара сардухтури касалхонаи Кангурт шуда кор кардааст. соли 1968 ба ординатураи донишгоҳи тиббӣ дохил шуда пас аз он таҳсилашро дар аспирантураи шаҳри Ленинград идома додааст. баъд аз ҳимояи рисолаи номзадӣ ба Душанбе баргашта дар донишгоҳи тиббӣ ба сифати ассистенти кафедраи ҷарроҳии таъҷилӣ ва сохтори топографӣ кор карда соли 1979 пас аз гузаштани курси такмили ихтисос дар шаҳри Ленинград дар клиникаи терапияи госпиталӣ ва дармонгоҳи рақами 8 кор кардааст. солҳои 1985 то соли 1989 ба фаъолияти васеъи равоншифоӣ гузашта ба шаҳру навоҳии Тоҷикистон ва берун аз ҷумҳурӣ аз ҷумла шаҳру давлатҳои Югославия, Белград, Болгария, Варна, Ниш, Шумен, Велико, Тернова, Галбухин, Туркия, Италия, Юнон, Фаронса, Испания, Португалия, Германия, Голландия, Қазоқистон, Алмато, Узбекистон, Тошканд, Ангрен, Бухоро, Самарқанд сафар карда дар он ҷойҳо беморонро бо усули равоншифоӣ табобат намудааст. солҳои 1988-1991 ба таклифи давлатҳои хориҷӣ фаъолияти табибони равоншифоии оммавӣ гузаронидаанд. соли 1995 дар асоси таклифи маъмурияти университети тибби альтернативӣ дар Ҳиндустон ба сафари илмӣ ба шаҳри Бомбей рафта дар он ҷо баромадҳои илмӣ ва табобатӣ гузаронидааст. соли 1999 ба Болгария сафар карда дар он ҷо ширкати Авитсенаро ташкил намуда курсҳои табобатӣ ва таълимӣ гузаронид. соли 2005 рисолаи докториашро дар шаҳри Москав ҳимоя кард. дар давоми фаъолият беш аз 300 мақолаҳои оммавӣ ва 100 мақолаҳои илмӣ навишта 12 китоб чоп кардааст.
аз соли 1991 то 2010 мудири кафедраи тибби шарқ ва равоншифои донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон шуда кор кардааст. аз соли 2010 то 2015 мудири кафедраи тибби шарқ, аз соли 1982 то инҷониб дар маркази саломатии шаҳрии рақами 10 ҳамчун равоншинос кор ва фаъолияти худро давом дода истодааст. исомиддинов аз зумраи равоншифоёни муваффақест ки бо Ванга ва Кашпировский қувваозмоӣ намудааст.